кума блес мег ҳама салом алейкум бардора хуш омадед ба канали SM Шарипов. бо шумо аз ман автори канал Муҳаммад Шарипов. мувофиқи графике ки дар бораи канал ман сохтум, имрӯз бояд ки хабарҳои падлански бирояд ва боқимондаи графика шумо метавонед ки дар телеграм канал бинен ё ин ки ягон тағйиротҳои худтона ворид кунед ки дар кадом рӯз мо чӣ гуна барномаҳоро съёмка кунем. ссилка телеграм канал бо QR-коди болои видео ва дар якум закреплении комментарияй. Хуб, чӣ хеле ки фаҳмидин, имрӯз хабарҳои падлански ич хеле рубрикай мо як чанд барномаи пешакӣ кардагӣ будем ва имрӯз ҳам мекунем ва мебинем худтон. Основное бигем новостное неки новости падлански хей уж понятно. Ва бардора пеш аз хабарҳои падланскиро шунавидан, хабари не падлански дорем, хабари хуб, яъне ки одамое ки мехоҳанд ба граница бигзаранд барои ҳуҷҷатҳошона тах кардан ё ин ки тафтиш кардани ҳуҷҷат ва ё ин ки харидори билети ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи хеле ҳам дастрас ва бо тахфифҳои хеле ҳам хуб аз номи канали SM Шарипов агар муроҷиат кунед. Ҳамаи хизматрасониҳоро шумо метавонед ба анҷом барасонед бо парвоз авиа. кума блес мег салом дӯсто, М+ оригинал мебошад ки производствои Турсия ҳар як мард бояд дар хонааш дошта бошад. бародарое ки простатит доред, тез пешоб менамоед, пойҳоятон раг мекашад, хоболу ҳастед ва варзишгаред мехоҳед пурқувваттар шавед, пас ширкати шифофармо М+ оригиналро ки аз гиёҳҳои тоза истеҳсол шудааст ба шумо тавсия медиҳад. кума блес мег ва бардора чӣ хеле ки ман дар видеоҳои пешина гуфтагӣ будам дар бисёр ситуатсияҳое ки омад дар ҳолати крокус ва баромадан душманои ман, якаш Рамзия баромад қатия парчугани дига дар каналаш типа интервю кардан ва дар ҳамон бора гап зан. Чизе гап застиян ки по сути рост аёхи гапи рост, яъне ки мегам Муҳаммад гуфтаистае ки аз ҳаққитон дифоъ кунен, вақте дифоъ мекунед туда мешава бо парчугани дигари как будто ки интервю гирифтаистае бо сни мегарда мега ки хайна ҳами қадар ҳами гапҳое ки буда пеша ҳами крокусам ҳами хе проблемаҳо буд ку, лекин ин хе гапҳози набуд ку. Далбаёбо бирен ҳамон новостиро аввал хушрӯ тамошо кунен, чунки ман ҳами гапҳоеро ки шумо ҳами хеле аргумент меорен уже ман гуфтагием, уже ман медонам ки пач мо ҳам хе гапҳоро мегӯем, ҳам хе гапҳои беақлонаро ва инаш ки ин хе гапҳо аз ҳамон аввал буд мемонад ва давом метавад. Агар ки ҳами твари шумо боша, яъне ки аз аввал буд мегӯен, ҳо аз аввал буд, чӣ ба ки ҳама дар вақт мегӯи хаб буд ва ҳозир гап задистан ки хаб буд. шумо хаб будин, шумо ки дар Россия бояд гап занед, шумо хаб будин, аниқтараш хаб набудин. наоборот дар ҳамин хе ҳолатҳо бо шумо тоҷик як нагор мекардин. проблема ҳама вақт ҳастай бо мақомотҳо, шаҳрвандо ягон кор мекунанд дар Федератсияи Русия, ба мигратсиони служба ягон проблема мешавад ва ин на танҳо минуси халқи мо, яъне ки на ҳама ҳолат халқи мо дар уҷа нагорай ба ин корҳое ки рух метавад, лекин шумо ониша ки халқи нагор нестай намегину, ониша ки нагор мешава воша мегин. Анаиҷа гап онере ки шумо критикават кардастен гапи мара дар бораи оне ки ман гуфтастам ки ҳаққичон дифоъ кунанд, ҳамон одам вақте ки маншон карда дар як ҷо талаб кунанд ки ора барои чӣ гуногор кардастен, дар асоси чӣ. Бале ман дар бораи шумо бисёр гап намезанам, гапзанӣ ба бораи эфир қадид гап мезанам ва фактиша мегӯм. вақте ки ман гуфтам аз ҳақтон талаб кунед, агар нигоҳ кунед шумо ки ба хонаи муҳоҷиро чӣ хел мешапанд медарояну, ба хонаи одамеро ки медона ки ҳозир гап мезана дар бораи ҳуқуқи худаш чӣ хел гап мезана, ҳозир як чанд фрагментҳои и ҳолату ӯ ҳолата мемонем ва баъдан дар борашон пурра гап мезанам. яъне ки ҳолатеро ки ба сари одами рафтесиян, ба сари муҳоҷир рафтесиян ки аз ҳаққи худаш талаб намекунад. тамошо кунед. билетаро пурс кун. Мана имрӯз Володарковск шоссе 30 этот амон омадиам бачора шаташапш карда мана вазъиятош и якмуш не ҳамаро зада шикастиян. таҷики мегавид много гап гаварили поён кардагем гуфро
вақт ҳаста даст мана вазъияти ин бача инаи ҳолате ҳастае ки ин одаморо боже аллакай вомедонанд ки одат шидагия ино ай ҳаққишон талаб намекунанд ва ту ҳатто шуморо ҳам медонанд ки ҳатто блогерошон мебуранд мегӯяд ки ай ҳаққишон талаб накунанд ва блогереш ки якташ мебурад мегӯяд ки талаб кунем бо ура дигар блогерош мегӯяд критикават мекунанд медонада ана ки шумо бинен ҳолатеро ки ин одаморо тасаввур кунем ки бегуноҳ ин хел кор кардагия бе ягон гап кор дар ҳоле ки агар одам гуноҳ дошта боша ҳам полисия ҳақ надора бизана медонед намира полисия ҳақ надора бизана ана ки ма дига чира нишон додем дар шумо дар ҳолатеро ки дидем шумо ҳар ду ҳолат яъне ки рафтагиам полисия ана ки ин ҳолата бинед полисия чӣ хел хушрӯак мерава ин одаме ки ин одаме ҳаста ки мувофиқи статьяи 267 қисми 1 нагор ҳисоб бида мешава ки 25 апрел ҷиноят содир кардагие ки дар асоси ҷиноят метавонанд ки то 2 сол аз озодӣ маҳрумш кунанд ака шумо отношениеро як бор бинед нисбати одам чӣ хеле покажите ему. А вон он на полке лежит, да? Он? Документы приготовьте, пожалуйста. Было возбуждено по статье 267 прим. 1, это Уголовного кодекса, это действия, направленные против безопасной эксплуатации транспортных средств. Кто вот эту статью придумал, где написано, он делил диван с своим товарищем, я с тобой его в один день поделю, черт ты конченый. Всем, кто переживает, со мной все четко, алхамдулилlah, все хорошо, не переживайте. яъне ки кияй ин одаме ҳастае ки аз ҳуқуқи худаш талаб мекунад ин одаме ҳастае ки бывший спортсменай боеци хардкор ва виднай ай ҳамун нигоҳ карданаш намехоҳад нигоҳ дорад ки ҳозир ҳами ягон гап шава агаро қарор наместа ва отношенияи одамҳои мақомота бинем ки нисбати чӣ гунае акн шумо да ман як савол метавам ин ҳами одамое ки тарафдорӣ мекунен ва зид гап мезанем ба гапи ма ки як каса гуфта бошам ки ай ҳаққи худаш талаб куна шумо мебуроен мегӯен ки ин гапа нага инами шумо инами хеле блогеро ба мисли рамзи яту дигар ҳаматон мада як видеое биёвем ки ина ҳамин хел рафтор кардагиай полисиест ки ин ҳамин хел рафторе ки ҳозир тамошо кардаем ки нисбати боец кардасиян хуш рувак ӯза савер нишон досиян ӯ шитагиай телефон кофтестай ҳамин хел видеое биёвем ки нисбати тоҷик мақомоти рӯз кардагӣ боша ин ҳамин хели рафтор хуш рувак монда бошаш телефон кофтеста боша ӯ бачаи тоҷик ҳамин хели я видео мада биёре нишон бутен ира чӣ меган чӣ ба нисбати як гурӯҳ одамо мувофиқи қонун ҳаракат мекунанд а нисбати як гурӯҳ не ҳаракатере ки ҳоло мо дидем дар экран ин қонуния мувофиқи қонун ҳаракат кардаистанд яъне ки шумо мебуроед мегӯед ки вай дар великобритания чизе ки дар великобритания мебинӣ иҷа россия меган дар россия мувофиқи қонун бояд мувофиқи қонун ки ҳар як мақомота структура чизе ҳаста мувофиқи ҳамун қонуне ки дар ҳамун кишвар ҷорӣ шудагия мувофиқи ҳамун бояд рафтор кунанд ин ҳам ҳолате ки ҳол дидистем хушрӯ омада дар омадан дастовер нишон додан белатукуб ин ҳамин хел бояд рафтор кунанд а рафторе ки шаҳрванди тоҷика мезанад латукуб мекунад ин мувофиқи қонун нест ва гапе ки ман мегӯм ки бояд мувофиқи қонун рафтор кунанд ҳамин гапи ман хатоае неки пас шумо мебуред мегӯян ки хатоае ҳамира мегӯян ки шумо кунлесен всё ин фактические ҳолати дигара тамошо мекунем ки як зани бечора дар мошин дар канори мошини полисиест ки шитагиай и ҳолати рейдай ҳолати рейд ва ҳоли зана тамошо кунем муҳим нест ки ин зан тоҷикай ё ин ки узбекай ё ин ки дигар миллат просто шумо ҳолати ҳамин зана тамошо кунед хитон қазоват кунед так нигоҳ кунед ҳолатере ки ман гуфтам ки фақат новостиҳои бадша гап мезананд новостиҳои хубша гап намезананд рамзия дар каналаш баромад гуфт ки духтари тоҷик гуфт писарои руса задагия ки дар ҳолате ки наоборот буда ҳамин кор духтари тоҷика задагӣ буданд худ хит кардастен яъне ки
агар ки изначально ҳамон одам мефаҳме ки духтари тоҷик аст дагиян баромад намекард вай ба зарар мекунад кореро ки ба зарар набуд гардонда ба зарараш кард дезинформатсияш кард ин як дуюмаш лангулишон баромадан дигараш баромадан дар бораи ки язанак я мардак язанак зада ягон кор карда масад новостиҳое ки ба зарари минусҳавои мардуми тоҷика алекин бо дар инҷа ҳастай ҳолатҳое ки бо плюсҳавоя мисол мегирем муҳоҷир агар нагор мекунад ки зан шуда муҳоҷири дигар агар нагор мекунад ба як кор дигар ачиба ин хеле новостиҳош намебарояд ки мигрант аз средни азия пушти духтара гирифт дар ҷанги мактабӣ навоз тамошо мекунем шумо ман ҳолати ҷанг шуда телеграм канал мемонам баъди ҷанг шуда иҷа мемонем ки ҷоиша ки мигрант халос кардистай чи ба ин хеле чоша гап намезанам кайф кардем не хеле чоша гап намезанам яъне ки ман чӣ гуфтанем бародор дар умум дар бораи ҳамаи ҳамин новостиҳо ҳамаи ҳамин корҳо вақте ки ягон кас ягон блогер ягон чи дигаш мебуроя ба зидди ма гап мезанан шармае ки гапи рости мара бибуроен критикават кунен хоб и шармае изо бикашен камтар изо бикашен ки гапи рости мара критикават кардесин шумо мебуроен мегӯен ки Шарипов гуфтестае ки аз ҳақиқатон дифоъ кунен ҳей да иҷа аз ҳақиқат дифоъ мекунӣ фалон беҳмадонот мекунад охи кунлеситона нишон мета и кор накунен ин масъалара ин якумуш дуюмуш ма ҳеҷ вақт гуфтагӣ нестам ки шумо маҷбур бироен хитона дар хатар монен як гап занед ё ки як кор кунед чи блогерае чи тамошобине чи шаҳрванде яъне ки шумо мегӯен ки яъне ки блогеро рамзияву дигараш ки дар Великобритания шиштагиву тамошобина проблема кардесае ки ҳаққи дифоъ ку гуфта худаш дар уҷа ино даба проблема мешава на танҳо тамошобина ҳатто шуморо ма гуфтестам ки метарсен накунен гап назанен ба русӣ но мувофиқи як закон кор кунен як закони одамият агар хубӣ карда натонӣ зарарам нарасон яъне корера ки ма аз удаш набаром кардаш натонам умуман дар бораш гап намезанам ва шумо медонед чунин корҳоеро ки ма карда наметонам ма дар бораш умуман гап намезанам ягон тараф на ин тараф на он тараф яъне ки корера ки ҳақша гап зада наметонӣ дурӯғша гап назан ва аз ҷумлаи блогеро ман шумо талаб кардам бибуроем ба русӣ гап занем бибуроем ба чӣ на ба хотири оне ки шуморо бикашам партоян да Москва а ба хотири оне ки шумо и тарафша гап мезанед ягон тарафша гап назанед ман аз шумо талаб намекунам лекин шумо ба зарари халқу миллатша гап мезанед ба зарарша ба фоидаша не минусоша мегем плюсоша не фаҳмиден ака барои анаи ма шумо талаб мекунам ки гап занед умуман гап назанед ма шуморо ҳеҷ намегӯм лекин шумо факте ки баромадагиа товуш метен духтари тоҷик задаги нест мегӯен духтари тоҷик зада фардеро ки гуноҳаш ҳатто тасдиқ неста шумо мебуред мегӯен ки ҳамин карда анаира ма гуфтестам ё зунуктона бигирен ё ки ростша гап заданед шуморо ҳеҷ кас маҷбур накарда дар бораи шаҳрвандо тамошобино ё ин ки дигар халқира мегӯен ки Шарипов мега аз ҳақиқатшон талаб кунад ва Шарипов как будто ки ӯро проблема мекарда боша нигоҳ кунед шумо ҳамин дар қади раҳ рафтести мошин қатӣ манъ кардан бигарди бугӯй ки причина остановки ҳамин ягон ҷой бадӣ дора ки шумо ҳамира мисол овардену против ба хитон гап заден ягон ҷой бадӣ надора лекин дар чашми ҳамун сотрудники ДПС нишон метад ки ин одам чунин савола дод аз ҳуқуқи худаш бохабаре вақте ки полиция ДПС дар пости гаине дар дигар ҷойҳои раҳ манъ мекунад бояд ки причина боша ва вақте ки тира манъ кардан бипурсӣ ки сабаби манъ кардан причина остановки командир ин ягон ҷой тира кам намекунад ва ин намехеза па ДПС бихеза ах ты мада ты ҷа причина остановки пурсидести беду ин кара биёрам и хеле намега ты чунин ҳуқуқ дори мувофиқи қонун ҳамин гапа пурсиданда магар ҳамин гапа пурсидан тира проблема месозад ки шумо баромада ҳамин гапа мисол овардаву дар сари ма бор кардем эмрен бо гуфтаистам дар охир ман шуморо ба ягон кор заставид намекунам маҷбур намекунам чизеро ки ростша гуфта наметонен умуман гап назанен инами кора дар хитон ҷо кунен правилаи ҳаёти хитон кунен дар ҳоле ки ростша гуфта наметонӣ дурӯғша нагӯ зинук табиги просто ҳадди ақал зинук табиги як бор дига мегӯм дар сари пуштон шуда биҷо шава ҳолате ки ракери дар ҳолате ки рост гап зада наметонӣ дурӯғ гап назан зинук табиги просто бардоро фикр ақиқатон дар комментария бинависен лайк мондана фаромӯш накунен ва ҳатман хабар бигирен интернет магазини моро бороҳои хеле ҳам олӣ бо сифатҳои олӣ ва нархҳои дастрас
доставка ба тамоми Россия ва Тоҷикистон. Ссылкаш дар якум комментария закрепить шлеге ва дар телеграм канали мо ҳам ҳаст. Ва ссылка телеграм канал ва ссылка телеграм магазин ҳардушам дар якум комментария. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Аксар дар болои видеом ссылка телеграм ози значоки телеграм баромадаге метонем бидурен. Ва мехрем амҷа. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Кума блес мек. накаштра одамо тамошо дорам. ЛГБТ ҳамеро ман кадан. мара барои кунтегим дар Тоҷикистон раҳм наметан. мара паноҳандагӣ бите. Чаро? мара барои кунтегим дар Тоҷикистон раҳм наметан. бародаро ман гуфтам ки да казат мекунам ки ҳамин одам кунтия.